ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умара. Дӯстон, навора то охир тамошо кунед. Хабарҳои нав дорем. Имрӯз сешанбе 14 январ. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1194 сомонӣ. дӯстон, мо минбаъд ҳеҷ касро мақсад маҷбур намекунем. Бихоҳед дар ин видео лайк монед, бихоҳед намонед. Фақат ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастиму халос. Ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 109 сомон баробар аст. Албатта як рӯз боло мешавад, як рӯз поён рафтааст ва фақат шумо ноумед нашавед. Иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. То хуб шуданаш мо фақат сабр мекунем. хуб, мегузарем ба рекламаи асосӣ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар ба шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.